What day is today? Today is 20. ҳуснорои Нуралӣ тақрибан ҳар рӯз ба кӯдаконе ки тавони ба курсҳои забономӯзӣ рафтан надоранд ройгон англисӣ дарс медиҳад. волидайн гӯшае аз хонаро барои ӯ ва шогирдонаш ҷудо кардаанд. Барои ман муҳим ҳамин дарс додан, дониши худро боз такмил додан мебошад, ки фаромӯш накунам. Ба мисол вақте ки ман ба инҳо ёд медиҳам, вақте ки онҳо гап мезананд, ман худро бениҳоят хурсанд ҳис мекунам, ки ман тавонистам бо онҳо ҳичам набошад рӯзе як калима ду калима бо забони англисӣ гап заданро мисол ёд додам. ҳуснорои Нуралӣ ҳам замоне дар мактаб мехост касе барояш дар дарсҳои забони хориҷӣ кӯмак кунад, вале чунин шахс пайдо нашуд. ҳоло назди худ мақсад гузоштааст ба ҳар нафаре ки кӯшиш дорад ҳадди имкон кӯмак намояд. чунин ба назар мерасад ки барои шогирдон доштани устоди ҷавоне мисли Ҳусноро писанд аст. бо вуҷуди андак норасоиҳои худ боз дилчасп аст. Хел вақт медром, хел вақт мекресам. Лерундан хунданам бисёр футбола назаним, футбол мекунам. Хунданам ки кам-кам хай мехунам. Дарсош соза бисёр бозиё дарсо бо бозӣ мегузара, бозӣ шавқовар бо англисӣ. Go to school with my friend. ба гуфтаи Ҳусноро ҳар нафаре ки як калима зиёдтар медонад бояд ба дигарон ҳам онро омӯзад. ӯ аз таҷрибаи худ медонад ки ҳамраҳу ёвар надоштан дар овони омӯзиш чӣ сангиниҳоеро пеш меорад. дар мактаб ҳамсинфомам медонистанд, вақте ки аз онҳо вазифаи хонагиро мепурсидам, ба ман намедоданд. ман қаҳр мекард ки чаро онҳо медонанд, ман не. ва ман низ падарамро маҷбур кардам ки хел курсҳои забономӯзӣ ҳастам, маро иҷоза дид ки ман дар он ҷо хонам. падарам розӣ шуд. ҳуснорои Нуралиро маҳз ҳамин бархурди ҳамсабақон такон дод то барои омӯхтани он ҷиддан машғул шавад. забони англисиро дар маркази забономӯзӣ муддати 1 сол омӯхт ва онро бо шаҳодатномаи аъло хатм кард. бо гузашти начандон муддат на танҳо аз ҳамсабақонаш пеш гузашт, балки ҷойгоҳи махсус пайдо кард. вақте ки синфи 8-9 будам, 2 сол дар марказҳои таълимӣ ҳамчун волонтёрка ба муаллимаҳои он ҷо кӯмак мерасидам, вақте ки онҳо мисол ягон кор банд буданд. вақте ман ба талабаҳо мисол писанд омадам, дарси ман ба онҳо маъқул шуд, баъдан ман худ низ гурӯҳ гирифта дар он ҷо вақтҳои муайян доштам, мерафтам ва дарс медодам. ҳуснорои Нуралӣ дар синфи 10 мехонад. дар чорабиниҳое ки бо иштироки меҳмонони хориҷӣ мегузарад, ҳам тарҷумонӣ ва ҳам роҳбаладӣ мекунад. волидайн ба вай ҳамеша барои расидан ба ҳадафҳояш кӯмак мекунанд. ҳусноро мегӯяд мехоҳад дар хонавода аз нигоҳи молиявӣ то ҳадде худкифо бошад, бо ин роҳ ба оила кӯмаке ҳам карда тавонад. бо вуҷуди он ки дар кӯча кӯдакон Ҳуснороро муаллима ҳам мегӯянд, вай мехоҳад дар оянда ҳуқуқшинос шавад. ҳоло ба ғайр аз кӯмак кардан ба кӯдакони ҳамсоя дар ҷое кор намекунад, чунки мегӯяд то хатми мактаби миёна ки то он вақти начандон зиёд мондааст, бояд барои дохил шудан ба донишгоҳ омодагӣ бинад. So today our lesson was about family and learn it at home. So you may go to your school. Okay, goodbye. Goodbye, dear teacher. Goodbye.